منم دارا ترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم دارا ترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم запись рафтестай батари заря дура охия хуб салом мегӯям ба кулли дӯстон ба кулли онёру рафиқоне ки ин лаҳзаҳо маро тамошо доранд рости гап дӯстони азиз имсуб хостам бо дӯсти наздиктарини худ ба сайёҳати манзараҳои зеботарини ватани азиз бароем як каме сайёҳат кунем рости гап вақте ки зиёд хаста шудем хостем каме шишта истироҳат кунем дар ҳамин ҷо вориди сомонаҳои интернетӣ шудам каме ҳам бошад хиҷолатзада шудам ва аз ҳамин сайёҳате ки доштам он кайфияте ки бардошта будам ҳамаи он барбод рафт барои чӣ барои он ки дар ҳамин ҷо дидам дар масъалаи чанде аз он масоилҳое ки мисол мегирем имрӯз ба мо душвориҳо ё ки мушкилиҳо эҷод карда истодааст хиҷолатзада шудам махсусан дар бораи он ошӯбҳое ки дар шаҳри хуҷанд ва дар шаҳри ваҳдат дар зиндонҳои шаҳри хуҷанду ваҳдат ба амал омад ё ки рух дод бисёр гапҳои ношоиста зада шудааст нисбати тоҷикистон ё ки нисбати баъзе масъулон албатта дӯстони азиз ман сардори хонадон ҳастам ҳаргиз намехоҳам ки нисбати хонаи ман нисбати оилаи ман ё ки дар оилаи ман ягон камбудӣ бошад ё ин ки байни фарзандони ман як низоъ бошад ва фарзандони ман худро мисол мегирем нисбати якдигар бадбинӣ дошта бошанд дӯстони азиз як чизро мо бояд фаромӯш накунем ки он нафарҳое ки дар ҳамин зиндонҳо ошӯб бардоштанд он нафарҳое ки мисол мегирем дар ҳамин зиндонҳо ба қатл расиданд аз рӯи диду шунид ягон нафаре аз онҳое ки қатл шуда буданд аз он нафарҳо набуданд ки онҳо бо садама дучор шуда бошанд ё ки барои ғоратгарӣ барои дуздӣ ё ки барои ягон амали ғайриқонунӣ маҳбус шуда буданду онҳо дар ҳамун ошӯбҳо ҷони худро аз даст дода буданд як мақоли хуби тоҷикона аст ки мегӯянд мазан ба дари касе ба ангушт ки мезананд ба дарат бо мушт албатта он нафароне дар ҳамун ошӯбҳо кушта шуданд ки он нафарон мисол мегирем худ бо ана ҳамин гуна амалҳо яъне ки бо куштори чандин нафарҳо бо амалҳои террористиву бо амалҳои ғайриинсонӣ онҳо имрӯз маҳбус шуда буданд пас ин ҷо мебояд ки мо фикрҳои гуногун фикрҳои бад фикрҳои ғаразнок нисбати ин масъала надошта бошем яке аз масъалаҳои дигаре ки имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ баъзе суханҳои ношоиста аз тарафи баъзе нохалафон навишта шуда истодааст дар ин ҷо ҳозир ман хонда истодаам омадааст ки мисол мегирем тоҷикистон имрӯз барои чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ хароҷотҳои зиёдатӣ карда истодааст дӯстони азиз як чизро мо бояд хуб дарк карда тавонем ки дар дунё зиёда аз 190 давлат вуҷуд дорад аммо аз миёни ин 190 давлат дар даҳгонаи беҳтарин дар даҳгонаи пойтахтҳои амн ё ин ки пойтахтҳои бехатар тоҷикистон пойтахта шаҳри душанбе ворид шудааст ва тамоми сарони давлатҳо имрӯз барои гузарондани ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ ва чорабинии муҳимтарин барои кишварҳои осиёи марказӣ ё ки дигар кишварҳо шаҳри душанберо интихоб карданд ва ин боиси ифтихори мо тоҷикон аст ҳои бародаро ин чизро фаромӯш накунед вақте ки ба хонаи ман як ҳамсояи дурам ки маро умуман намешинохт меояд ман аз 10 гиребон мебарорам ва аз 10 гиребон 10ҳо сар мебарорам аз шодӣ ки имрӯз ҳамсояи дури ман ба хонадони ман қадам ранҷа кардааст дӯстони азиз таърих гувоҳ аст ки 20 сол 25 сол пеш умуман давлати тоҷикистонро қариб ки ягон давлати дунё намешинохт имрӯз бинед ки давлатҳои тараққикардаи ҷаҳон пойтахти моро ки шаҳри душанбе аст як шаҳре аст ки имрӯз дили ҳамагонро бурдааст
макони чорабиниҳои сиёсии худ, макони чорабиниҳои байналмилалии худ тартиб диҳанд. Ин баръакс ифтихори мо шаҳрвандон аст. Масъалаи дигаре ки бениҳоят дирӯз маро ғамгин сохт, мисол мегирем ҷашнвораҳое ки дар он ҷо шаҳрвандони давлат бо мисол мегирем роҳбари давлат вомехӯранд, суҳбат мекунанд, мулоқот мекунанд, як ҷоя шодию нушод мекунанд. як мисоли оддитарин ки вақте ки ман ё ин ки кадом шаҳрванде набошад дар хонадони худ тӯй мекунед, як ҷашни оилавӣ мекунед, агар ки падари хонадон, роҳбари хонадон дар ҳамон хонадон набошад, бинед ҳама ғамгинзада аст. Мегӯянд ки чаро падар наомад, ё ин ки чаро волидайни мо дар ин ҷо нест. пас чаро имрӯз мо бояд худро хушбахттарин шаҳрвандони тоҷикистон шуморем ки имрӯз роҳбари давлати мо меояд аз наздик бо мо суҳбат мекунад, аз наздик дарди дили моро мепурсад, мушкилотҳои моро мепурсад. чизи дигар аз ҳама як ташвишовар он аст, дӯстони азиз, ки мисол мегирем яке аз шахсҳое ки бисёр мехостанд худро вориди сиёсат дохил кунанд. вақте ки хостанд худро дохили сиёсат кунанд бо номи Муҳиддин Кабирӣ, ман зиёд нисбати он шахс эҳтироми зиёд пайдо карда будам. аммо вақте ки таҳлил кардам, ин шахсият ҳамчун як шахси сиёсӣ набуданд, танҳо як тоҷир буданду бас. ва дар ҳамин ҷо ман як чизро мебинам ки барои чӣ мо тоҷик ҳастему меравем дар хориҷи кишвар, шояд аз барои 2 сум пул ё ки моли дунявие ки аз дасти хоҷагони хориҷӣ ба дасти мо мерасад, аз дур ба ватани азизи худ санги маломат занем. ой бародари азиз, барои чӣ имрӯз мо аз тараққиёти давлати худ, аз ин пешрафти худ фахр накунем? шумо як чизро хуб андеша кунед ва ба ҳамин саволи ман андеша кунед ки барои пешрафти ватани мо тоҷикон, шумо ҳамчун як шахсе ки худро шахси сиёсатмадор меҳисобед, чӣ пешравӣ кардед? ягон мактаб сохтед? ягон барои фарзандони мо шаҳрвандон ягон боғчаи кӯдакона сохтед? барои мардуми деҳоте ки солиёни сол беморхона буданд, бе нуқтаҳои тиббӣ буданд, ҳатто ақаллан як нуқтаи тиббӣ сохта ба истифода додед? ё ки роҳи як деҳотро обод кардед? бубинед, нақби анзоб дорем имрӯз мо. имрӯз мо нақби шаршар дорем, нақби истиқлол дорем. чӣ қадар барои халқи мо шароит фароҳам омадааст. пас барои чӣ барои ин пешравиҳои давлат як бор шумо ҳамчун тоҷик шукргузорӣ аз он намекунед ки имрӯз Тоҷикистон чунин тоҷикистони тараққӣ карда шудааст? як чизро бояд мо таҳлил карда бароем ки дар хориҷи кишвар мисол мегирем бар зидди давлати тоҷикон ошӯб мебардоред. ой бародарони азиз, имрӯз мардум аз як чиз меболад ва фахр мекунад ки он оромие ки мо дорем, он осудагие ки мо дорем дар бисёре аз давлатҳои ҷаҳон нест. он шароите ки имрӯз фарзандони мо дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, дар мактабҳо, дар боғчаҳо, дар донишгоҳҳо додарону хоҳарони мо мехонанд, он шароитҳо доранд, бовар кунед, дар бисёре аз давлатҳо нест. бисёр туристҳо меоянд, бо онҳо суҳбат мекунем, вақте ки пурсон мешавем, мегӯянд дар ноҳияҳои дурдасти мо гарчанде ки давлати тараққӣ карда ҳастем, чунин мактабҳои замонавиро мо надидаем, надорем. яъне ки чунин роҳҳоро, чунин пулҳоро, чунин пешравиҳоро дар давлатҳояшон онҳо надоранд, меоянд ба Тоҷикистон ҳавас мехӯранд. аз ин хотир бародарони азиз, биёед ҳама сарҷамъ бошем, шукронаи ана ҳамин неъмати худододӣ ки барои мо ин як тӯҳфаи худододӣ аст, оромию осудагии мо, ана ҳаминро шукргузорӣ кунем ва барои пешрафту ободии давлати худ саҳми арзанда гузошта бошем. боқӣ саломат бошед.